нафароне ки санъати мусиқиро ба маънои том дарк карданду онро сидқан гӯш мекунанд ва ё ба навохтани ягон асбоби мусиқӣ сидқан машғуланд ва ё ба он кору фаъолияту зиндагӣ мекунанд, як лаҳзаи умри худро ҳатто бе он тасаввур кардан ҳам наметавонанд. ё ба қавли машҳури Александр Сергеевич Пушкин, ишқ ин мусиқӣ аст. дуруд тамошобинони азизи телевизиони Сафина, нашри 53-юми барномаи публисистии Ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва айни ҳол дар меҳмони мо қарор доранд як нафар мутриби хушнаво, овозхони хубу муваффақ, дирижёри оркестри симфонии давлатии назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Алишер Солиев. Хуш омадед ба барномамо. Саломат бошед. Хуб, Алишер, аз он ки дирижёри як оркестри калони симфонӣ бошӣ, пеш аз ҳама барои ин дараҷаро соҳиб шудан фикр мекунам хеле ва хеле бояд заҳмат кашид, талош бояд кард. Ба ҷуз он ки ба мусиқӣ дилбастагӣ дошта бошӣ, бояд ин соҳаро хуб биомӯзӣ. ва дирижёр будан ҳам ки ҷузъе аз мусиқӣ аст, шумо ба ин дараҷа ва ба ин мақом расидани худро чӣ гуна шарҳ медиҳед? Албатта бисёриҳо медонанд ки ман дар оилаи санъаткор таваллуд шудам. Падари ман шодравон Алиҷон Солиев, артисти хизмат нишондадаи Республикаи Тоҷикистон мебошанд. Ман дар ин оила таваллуд шудам ва албатта муҳити ки дар хонамо муҳити санъат парвоз мекард, албатта ба ман таъсири хеле калон расонид ва аз айёми хурдсолӣ ман ба санъат меҳр додам ва то ба дирижёрӣ расидан аввал ман мутриб будам. Мутриб ман асбоби кларнетро дар мактаби мусиқӣ аввал, баъд дар омӯзишгоҳи коллеҷи санъат ва баъд аз хатм кардани коллеҷи санъат ман ба институти санъат дохил шудам ва баъд аз он ба консерваторияи Тошканд рафта консерваторияро дар асбоби кларнет ва саксофон хатм намудам. Кадом сол буд? Ин соли 92 дохил шудам, соли 97 консерваторияи Тошкандро хатм намудам. баъд аз он, баъд аз якчанд сол, баъд аз мутрибӣ кардан, шавқи сарояндагӣ ба ман пайдо шуд. Якчанд сол сарояндагиам кардам, дар чорабиниҳо низ иштирок мекардам ва як имконият пайдо шуд ки вақте ки вазорати фарҳанг ва театри опера балет ба номи Садидин айни ки ман дар он ҷо дар ҳайси муовини директор кор мекардам, ба дирижёр муҳтоҷ шудем. Вақте ки савол омад ки дирижёр пайдо кардан дар кор аст ё ин ки аз хориҷа даъват кардан дар кор аст, он вақт вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзо Шохрух Асрорӣ буданд ва он вақта директори театри опера балет Хол Аҳмад Маҷидов буданд. онҳо ба ман пешниҳод карданд ки шояд худат меравӣ ба хориҷа таҳсил мекунӣ ва ин касбе ки ба Тоҷикистон зарур аст меомӯзӣ. Бале. баъд рости гап шумо аз олаи мусиқӣ хабардор будед, аллакай мутриби хуб будеду овозхони хуб ҳам будед, ба шумо ин пешниҳодро карданд? Пешниҳодро карданд ва вақте ки ман омадам ба оила маслиҳат кардам, рости гап ин таклиф ба мо хеле писанд омад аз он рӯй ки раҳмати падари ман мехостанд ки дирижёр шаванд, лекин аз сабаби оилавию аз сабаби он кас дирижёр шуда натавонистанд ва мехостанд ки яке аз фарзандҳо низ дирижёр шаванд. Лекин ман ба мутрибӣ рафтам, бародарам ба сарояндагӣ рафтанд. ба доим вақте ки мешиштем дар хона, падарам мегуфтанд ки орзуи манро шумо иҷро накардед. ва вақте ки ҳамин пешниҳод шуд, мо бо оиламо маслиҳат кардем ва гуфтем ки хай шояд дар ҳаёташон набошад ҳам орзуи падарамро иҷро кунем. баъд ман розӣ шудам. соли 2013 ба шаҳри Санкт-Петербург, Федератсияи Россия рафта боз дуюм карата ба консерваторияи давлатии ба номи Римский-Корсаков дохил шудам. онро соли 2018 хатм кардам. Яъне барои ин унвону ин дараҷаро касб кардан дар ҳақиқат шумо талош карда будед? Машаққати зиёд кардам. Бале. Хуб, гуфтед ки аз хурдӣ ба мусиқӣ завқу шавқ доштед. Яъне намехостед, дар фикратон ҳам набуд ки шумо архитектор ё ин ки духтур шавед? Не, аз хурдӣ
муайян буд ки мо санъаткор мешавем. ин ҳунарро, санъати мусиқиро ба шумо ҳамун муҳити хонавода масалан агар бигӯем ки дода буданд, хато ҳам намекунем. Хуб, замоне ки наврас будед, мусиқиро чӣ гуна мефаҳмидеду айни ҳол чӣ гуна? Чун айни ҳол масалан роҳбалади як оркестри симфонии калон ҳастед. албатта вақте хурдсол будам аз синфи сеи ман падарро фақат маҷбур мекардам, ман асбоби зарбиро дӯст медоштам ва мехостам ёд гирам асбоби зарбиро, удардик мегӯянд. хеле ҳавас доштам ва ба падарам омадам, гуфтам ки падар, имконият бошад ман ба ҳамин асбоб машғул шавам. баъд падарам гуфтанд ки ман як рафиқи нағз дорам дар ансамбли гулшан, он кас ин асбобро нағз менавозанд, ба он кас мерем, ту ба шогирдӣ ба он кас меисти. мо розӣ шудем. вақте ки ба наздашон омадем ки ансамбли гулшан ба гастроли дуру дароза равона шуд, баъд падарам гуфтанд ки хай якун мо интизор мешем кай онҳо аз гастрол мебиёянд, баъд ту ба шогирдӣ меистӣ. дере нагузашта дар назди ҳавлии мо тӯи маърака шуд. баъд дар он тӯи маърака як асбобро гӯш кардам. он вақт асбобро ман якум бор дидам, асбоби кларнет. онро дар тӯи чунон ҳамихе зебо навохтанд ки ман ба ӯ асбоб мафтун шудам. баъд ба падарам омадам гуфтам ки падар, ман мехоҳам ки ҳамин асбобро ёд гирам, барои ки ба ман хеле маъқул шуд. падарам гуфтанд ки асбоби зарбиро чӣ? Ман гуфтам зарби нағзу, лекин ин маро мафтун кард. баъд падарам гуфтанд майлаш, хоҳиши туро ба ҷо мебарем. баъд манро бурда ба мактаби мусиқии рақами 2 ба ҳамин асбоби кларнет ба таҳсил равон карданду ман дар ҳамон ҷо ҳамин асбобро аз худ кардам. яъне мутриб ки гуфтем, шумо мутриби асбобҳои мусиқӣ кларнета ва саксофон. Асбобҳои нафасӣ. Душвор нест масалан? албатта душвор аст, лекин вақте ки роҳу равияи онро ёд мегирӣ, душворӣ надорад. хуб, ин солҳо фикр мекунам шуморо ба айёми наврасӣ бурду, як хотироти ширинро васф кардед. фикр мекунам ин хотиротро ба наберагонам, ба аберагон ҳам ба гузашти айём нақл мекунед. хуб, маълум аст ки ҳар нафаре ки масалан дар барномаи мо меҳмон мешавад, атрофи дастовардҳо, атрофи муваффақиятҳо, атрофи озмунҳое ки дар дохил ва дар хориҷи кишвар иштирок кардааст ҳарф бизанем бояд. ва фикр мекунам шумо низ дар дохили ҷумҳурӣ ки масалан аз овони наврасиву ҷавонӣ ва минбаъд озмунҳое ки мегузаштанд, фестивалҳое ки мегузаштанд, иштироки фаъол доштед. аввалин озмун ё ин ки фестивале ки дар сатҳи ҷумҳурамон гузашта буд, кай буду? Он замон чанд сол доштед ки иштирок кардед? якумин озмуни ҷумҳуриявӣ дар соли 1992 шуда гузашта буд. ин озмун навниҳолҳои боғи санъат ном дошт ки ман дар он озмун иштирок кардам ва шоҳ-ҷоизаро гирифтам. озмуни мусиқавӣ буд? озмуни мусиқавӣ ҳам, озмуни мутрибон буд ки ман дар он ҷо иштирок кардам ва шоҳ-ҷоизаро сазовор гаштам. хуб, кадом асбоби мусиқиро навохтед? дар асбоби кларнет. хуб, минбаъд боз чӣ гуна мегузашт? ана ҳамин аллакай он замонҳо айёми ҷавониятон буд. фикр мекунам дар ҷӯшу хуруш будед, бояд як чизи навро ба худ кашф мекардед, дар озмунҳо бояд зуд иштирок мекардед, таҷриба касб мекардед. хуб, чӣ гуна буд? ана ҳамун айём чӣ гуна мегузашт? новбаста аз он ки масалан кишвар дар ҳоли нотинҷӣ қарор дошт, фикр мекунам шумо бозам кӯшиш мекардед ки иштирок кунед, иштироки фаъол дошта бошед дар озмунҳо, чорабиниҳо? мутаассифан солҳои 92 вақте ки ман ба институти санъат дохил шудам, дар Тоҷикистон ки ҳама медонанд камтар нотиҷу нооромиҳо вуҷуд омада буд. устози ман Шамсов буданд. онҳо баъд аз як соле ки ман дар институти санъат таҳсил кардам, он кас даргузаштанд. баъд як соли дигар ман муаллим надоштам, омӯзгор надоштам. баъд намедонистам чӣ кор кунам. баъд падарам маслиҳат доданд, гуфтанд ки аз сабабе ки омӯзгор надорӣ, туя пешниҳоди ман ҳамин аст ки ба Ӯзбекистон Тошканд раву, дар он ҷо таҳсилатро давом диҳ, дар консерваторияи Тошканд дохил шав ва таҳсилатро давом диҳ. вақте ки ман ба консерваторияи Тошканд омадам, ҳуҷҷатро супоридам, онҳо гуфтанд ки сатҳи консерваторияи мо баланд аст, ту бояд як сол
پایان خوانیم، یعنی سیوم کورسی رو باز از سر خوانیم. بعد وقتی که من اون شاه جایزه رو که نشان دادم، من گفتم که من سال 92 این شاه جایزه رو گرفتم. وقتی آنها این شاه جایزه رو دیدن گفتن که ما راضییم که تو تحصیل رو دوام تی تو رو با سیوم کورسی قبول میکنیم. و با سیوم کورسی قبول کردم. سیوم، چهارم، پنجم کورس من در شهر تاشکند تحصیل برده کنسرواتوری تاشکند رو سال 97 سال ختم کردم. در دوام تحصیل دانشجویی در یگان آزمون اشتراک نکردید؟ در وقتی که در تاشکند میخوندیم ما با ارکستر نفسی یک چند فستیوال ها در فستیوال ها اشتراک کردیم. سال 96 بود با فکرم، سال 96 ارکستر ما با فرانسه روانه شد. در اونجا فستیوال ارکسترای نفسی بود، در اونجا ما اشتراک کردیم و در آنجا سهم خودم را گذراندیم. بهترین. و برگشتید با دوشنبه با تاجیکستان؟ وقتی که سال 97 من کنسرواتوری تاشکند رو ختم کردم، در اون وقت با من گذاشتن که شاید تو پرکتیکا میگذرانی، تجربه آموزی میکنی و من رو با تئاتر دولتی موسیقی دراموی به نام مقیمی به شهر تاشکند روانه کردن. من تو سال 2000 رو در آنجا تجربه آموزی کردم. بعد از 2000 برگشتید به وطن، به تاجیکستان. خوب، بعد از 2000 بعد از سالهای 2000 اینجا کار فعالیتتون چگونه بود؟ وقتی که برگشتم به تاجیکستان من مطربی رو دوام میدادم، همچون مطرب نواختم و از سال 2005 حرکت کردم به سرودخوانی و سرایندگی و یک چند سال، یک مدت 2-3 سال همچون سرایندگی هم فعالیت بردم. خوب علیشر، همین لحظه فکر میکنم اگر که از همون زمانی که شما سرودخوانی میکردید یک نوار تماشا کنیم خیلی هم خوب میشه و موارد خواهد بود. بچه‌ش. خوب، پس از چند لحظه برمیگردیم، برو همراه باشید. تباهم کردی، مست و خرابم کردی، امشب تباهم کردی، مست و خرابم کردی، در پیچ و تابم کردی، همچون سرابم کردی. لیلا خانوم، لیلا خانوم، امشب تباهم کردی، مست و خرابم کردی، امشب تباهم کردی، مست و خرابم کردی، در پیچ و تابم کردی، همچون سرابم کردی. لیلا خانوم، لیلا خانوم، لیلا خانوم، لیلا خانوم. سرود عشق تو میخوانم امشب، به درد عشق درمانم امشب. زی سرمایی هوا پروانه دارم، در آب و آتشی سوزانم امشب. امشب تباهم کردی، مست و خرابم کردی، امشب تباهم کردی، مست و خرابم کردی، در پیچ و تابم کردی، همچون سرابم کردی. لیلا خانوم، لیلا خانوم، لیلا خانوم، لیلا خانوم. شب و روزم بود دل به قراری، همیشه میکنم افغان و زاری. با من سوزد دلی هر دور نزدی، تو سنگین دل ولی پروانه داری. امشب تباهم کردی، مست و خرابم کردی، امشب تباهم کردی، مست و خرابم کردی، در پیچ و تابم کردی، همچون سرابم کردی. لیلا خانوم، لیلا خانوم، لیلا خانوم، لیلا خانوم.
عشق درمانم امشب زی سرمایی هوا پروانه دارم در آب و آتشی سوزانم امشب لیلا خانم لیلا خانم لیلا خانم امشب تباهم کردی مست و خرابم کردی امشب تباهم کردی مست و خرابم کردی در پی جدابم کردی همچون سرابم کردی لیلا خانم لیلا خانم لیلا خانم لیلا خانم. тамошобинони азиз, бозам баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи Алишер, Солиев, яке аз ҳунармандони муваффақи кишвармон. Хуб, алон наворе ки дидем, бовар кунед, овозатон хело овози хуб, овози форам. Аз масалан ҳунари овозхониятон дар ягон озмуну масалан фестивалҳо иштирок карда будед? албатта соли 2017 вақте ки ман дар консерваторияи Санкт-Петербург таҳсил мекардам, мо дар он ҷо бо диаспораи тоҷикон бисёр ҳамкорӣ мекардем ва дар тамоми чорабиниҳое ки дар он ҷо мегузашт, дар чорабиниҳои наврӯзиву маъракаҳое ки мегузашт, ман дар он ҷо фаъолона иштирок мекардам, ҳамчун мутриб ва ҳамчун сароянда. ва соли 2017 бо ташаббуси ҳамун диаспораи тоҷикон, диаспораи аҷам ном дорад, роҳбари он диаспора Усмонов Мурод, акои Мурод даъват намуд, гуфтанд ки як озмун мешад, озмуни байналмилалӣ байни он нафароне ки аз хориҷа омадагиянд ва дар шаҳри Санкт-Петербург фаъолият ва зиндагӣ мекунанд. Он озмун мешавад дар он ҷо ҳам мутрибон, ҳам сарояндагон, ҳам он нафаре ки рақс мекунанд, озмуни байналмилалӣ. ва аз номи диаспораи мо, аз номи тоҷикон ту бояд рафта баромад кунӣ. Ман розӣ шудам, рафтам дар ҳайси сарояндагӣ дар он озмун иштирок намудам. Дар он озмун аз тамоми хориҷа меҳмонон ҳам иштирок карданд ва тамоми иштирокчиён аз хориҷа буданд. Дар он ҷо санъаткорои бениҳоят касбӣ бисёр буданд ва ман дар он ҷо дар жанри эстрада баромад кардам ва суруди «Это было» аз кинофилми «Ҷӯраи шикорчӣ», ҳамун сурудро сароидам ва дар он ҷо ба ман ҷоизаи приз зрительских симпатий, таваҷҷӯҳи тамошобинонро ман сарфароз гардид. Чӣ гуна қабул карданд? рости гап баромади манро хеле хуб пазируфтанд. Ман бо забони русӣ дар он ҷо суруд хондам, ба мардум хеле писанд омад ва рӯи хотири ҳамин писанд омадагӣ онҳо ҳамин ҷоизаро ба ман супориданд. Артист из Таджикистана Алишер Солиев. В его исполнении прозвучит песня Георгия Александрова на слова Мирзота Рузумзаде «Это было». Приветствуем его. Возвращаются птицы весной своей весны и тревожно кричат, как понять перемены не знаю. Те же горы вокруг, тоже солнце стоит в вышине, и орехи журчат, и читали нам пень обещай. Это было, и с тобой, и со мной полетится звездой, возвращал нас Хуб, Алишер, алон касби асосии шумо дирижёр будан дар масалан як оркестри калони симфонӣ. Шумо ки аз ҳунари мутрибӣ, аз ҳунари овозхонии худ дар озмунҳои масалан чӣ дохил ва чӣ хориҷи кишвар иштирок кардед, он ҷо Тоҷикистонро муаррифӣ кардед, як кишвари масалан соҳиби истиқлолро намояндагӣ кардед, фикр мекунам дур нест масалан ана ҳамон замоне ки шумо дар озмунҳое ки масалан аз касби дирижёрӣ бошад ширкат карда бошед. ҳаст ин гуна озмунҳо? ин озмунҳо ҳаст. Ман фикр дорам ки дар оянда албатта иштирок мекунам. лекин як бурдоварии ман ҳамин аст ки соли 2015 ман якумин нафари тоҷик дирижёр ки дар шаҳри Санкт-Петербург
дар театри Эрмитажный, ки ин театрро Екатеринаи бузург худаш сохтааст. ин театри бениҳоят зебо. дар ин театр фақат беҳтарин ҳунармандон иштирок мекарданд, санъати худашонро нишон медоданд. ва ман муваффақ шуд ки ман дар ҳамин театр операи Карменро ба саҳна гузорам ва соли 2015 ман дар саҳнаи ҳамин Эрмитажный операи Карменро гузоштам ва дирижёрӣ кардам. дар он ҷо меҳмонҳо аз хориҷа бисёртар буданд. операи Кармен гуфтед, аз чанд номераи консерти иборат буд? операи Кармен умуман аз 4 парда иборат аст. мо онро камтар кӯтоҳ кардему, аз 2 парда ба саҳна гузоштем. аҷоибаш ин аст ки дар ин опера бо қувваи тамоми донишҷӯёне ки дар консерватория буданд, бо ҳамин қувва сарф карда ҳаминро ба саҳна гузоштем. тамоми мутрибон ин донишҷӯён буданд. режиссёре ки ба саҳна гузошт, он ҳам донишҷӯ буд, кори дипломии ӯ буд ва ман ҳам донишҷӯ он вақт дар курси сеюм будам, дар сеюм мехондам, дирижёрӣ кардам ва инро бо сари баланд мо ба саҳна гузоштем. фикр мекунам ҳама тамошобинон беҳад хуб қабул карданду таҳсину офарин ҳам хонданд. албатта. хуб Алишер, мо шунидем ки шумо ба ҷуз он ки масалан як мутриб, як овозхон, як масалан дирижёри муваффақи кишварам бошед, ҳамчунин дар чанд филм ҳам нақш офаридаед. яъне ҳамун мақоли машҳуре ки мо тоҷикон дорем, ба як мард 40 ҳунар кам аст. чӣ гуна филмҳо буд масалан шумо дар чӣ гуна филмҳо нақш офаридед? рости гап дар якчанд филм ман нақш офаридам ва яке аз муваффақтаринаш соли 2012 режиссёри ҷавон Искандар Усмонов маро ба як филми худаш даъват сохт. ин филм барқия ном дорад, телеграмма. маро даъват кард ва дар ин филм ман нақши асосиро бозидам. филм ба фикри ман хеле нақс омад, чунки дар ин филм бисёр чизҳои фалсафавӣ аст. дар як ҳамин филм боз якчанд воқеаҳо рӯй дорад, ҳамаш аз зиндагӣ гирифта шуда аст. бениҳоят филми як аҷоиб. ва ҳамун соли 2012 ин филмро мо ба фестивал пешниҳод намудем. ин фестивал дар Ханой дар Ветнам баргузор гашт. фестивали байналмилалӣ. филми мо дар он фестивал яке аз ҷоизаҳои беҳтарин режиссура сазовор гашт. кори коркардонӣ. ва фикр мекунам саҳми шумо барои ин ҷоизаро соҳиб шудан хело ҳам саҳми назаррас аст. шояд бошад. барои чӣ? барои ки масалан ҳар коргардон наметавонад масалан бо ҳунарманде масалан кор бикунад ки кори ӯро қадр накунанд ва саҳми шумо ки арзанда буд, шумо соҳиби ҷоиза шудед дар ин фестивали байналмилалӣ. шояд ҳамин саҳми ман бошад. замин ба хоб карда метавонеми? ту бачаи шаҳрӣ шудагӣ ку? не, я хоб кардам мегирам. ая бобо ман қабристони кӯҳна ба гӯр кардагим? Не. он кас дар ҷанг вафот кардагӣ. ман ба ту гуфтагӣ будам ку дар шаҳри Харьков дадаат дар қабристони кӯҳна. чӣ буд ки? не, ҳамто пурсидам. ба ҷуз ин боз як филми ҳуҷҷатӣ соли 2017 вақте ки ман дар Санкт Петербург таҳсил мекардам, маро Денис Широков, продюсери телеканали Санкт Петербург, даъват сохт
ва гуфт ки як проект дорем. Дар он проект мо филми ҳуҷҷатӣ бояд сабт кунем. Он аз 10 қисм иборат аст. дар он филм мо бояд он мигрантҳое ки ба Россия мебиёянд, ҳамин филм бояд кӯмак расонад. Чӣ тавр ба куҷо равад, дар куҷо ба қайд дарояд, чӣ бояд, кадом корҳоро бояд иҷро кунад, дар ҳамон бояд мо нишон дода фаҳмонем. Ва ман розӣ шудам ва дар ҳамин филм ҳам ман нақш офаридам. беҳтарин. Хуб, алон ба чӣ корҳо машғулед? Алон ба ҷуз он ки масалан дирижёри оркестри симфонӣ бошед, боз ба чӣ корҳо овараед? ҳозир ман дар консерваторияи миллӣ ба номи Талабхоҷа Сатторов дар ҳайси дирижёри оркестри донишҷӯён ва ҳамчун дар ҳайси омӯзгор кор карда истодаам. Дар театри опера балет ҳам ҳамчун ҳамкор фаъолият бурда истодам ва дар оркестри давлатии симфонии назди дастгоҳи иҷрои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳайси дирижёрӣ кор карда истодам. Хуб, як суол зеҳни маро даргир кард. Амин дирижёрҳоро маэстро ҳам гуфта унвон мекунанд. Ин яъне чӣ? Ин ягон дараҷаи махсус аст? Масалан, ба ин дараҷа расидан чӣ бояд кард? Масалан, ҳамун дирижёро маэстро гуфта он нафарро меноманд ки дараҷаи он баланд аст. Мутрибое ки сатҳашон баланд, дараҷаи баланд, онро ҳам маэстро меноманд. Ва ҳамахе қабул шудааст ки дирижёрҳоро низ маэстро меноманд. Дар кишвари мо ҳаст масалан мактаби махсуси тайёр кардани дирижёрҳо? Дар консерваторияи мо вақте ки ман хатм карда омадам, акун аз ҳамин соли 2018-2019 мо ҳамин ихтисосро дар факултети иҷрокунандагӣ ворид кардем. Масалан, таваҷҷӯҳи ҷавонон, таваҷҷӯҳи ҳам донишҷӯён чӣ гуна аст ба ин касб? Рости гап, ин касб бениҳоят душвор аст. Бениҳоят душвор аст ва барои инро дарк кардан аввал бояд ҳамон мутриби ба дараҷаи баланд бошад. Албатта барои дирижёрӣ, барои дохил шудан аввал бояд як маълумоти олӣ дошта бошӣ. Вақте ки маълумоти олӣ дошта бошӣ, баъд туро ба дирижёрӣ қабул мекунад. мутрибу овозхони муваффақ ва дирижёри оркестри симфонии давлатии назди дастгоҳи иҷрои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Алишер Солиев аз ҷумлаи он шаҳрвандонест ки тамоми кӯшишу заҳмати хеш баҳри муаррифии кишвари хеш Тоҷикистон дар сатҳи байналмилал равона кардааст. Агар ин гуна намебуд, аз се ҳунару истеъдод чандин маротиб дар озмунҳои ҷаҳонӣ ширкат намекард. ба ҷуз он ки ҳунари навозандагӣ ва овозхонӣ дорад, ҳамчунин истеъдоди нақшофарид дар филмҳоро низ дорост. Чӣ гунае ки аз суҳбат бароямон аён гашт. ту кай зан мегирӣ? бо гапи зангирӣ меая. гуфтам ку баҳор ба биём, инҷоҳоя таъмир мекунем, ҳамаша ҳал мекунам. ая аз душанбе духтари хушро гирифта мебиём, туи калом мекунем, ай лакитон лактакитон. о худо, боз духтарҳои шаҳрӣ. муҳимтар аз ҳама барои Алишер Солиев дар фаъолияти корӣ ва умуман дар зиндагӣ ин дӯстдори ватан будан аст. Инро низ худ иқрор шуд ки ватандӯстӣ барои ҳар як шаҳрванд алалхусус барои ӯ ҷойгоҳи хоса дорад ва муаррифии ватанро дар сатҳи байналмилал яке аз ҷузъҳои аввалин дараҷаи ҳаёти кории худ медонад. ҳамин аст ки борҳо бо кӯшишҳои пайваста Тоҷикистонро бо иштирок дар озмуну фестивалҳои гуногуни сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ кардааст.
агар ҳунару истеъдоди асил сидқан аз мағзи устухони шахс бурун шавад, бешаку шубҳа соҳибашро муваффақу комрону комёб мегардонад. Алишер Солиев тавониста ки тамоми ҳунару истеъдоди худро ба ин самт равона кунад ва айни ҳол ки ӯ яке аз дирижёрони муваффақи кишвар аст, боз ҳам саъю талош бар он дорад ки муваффақтар бигардад ва ин ҳунару истеъдоди худро на фақат ба шаҳрвандони як кишвар, балки ба ҷаҳониён низ муаррифӣ кунад. ҷаҳду талоши як ҳунарманд дар арсаи ҷаҳонӣ бо ҳунару истеъдоди асили хеш муаррифии як давлату миллат аст. барои Алишер Солиев касби дастовардҳои беназиро орзу мекунем ва мегӯем ки Алишер Солиев ту бо ҳунару маҳорати мутрибиву дирижёрии худ ҷаҳонзеб ҳастӣ. бароятон ташаккур мегӯям барои як суҳбати хеле хубатон. мо шуморо аз наздик шинохтем, гарчанде масалан дар наворҳо дида будем, шунида будем ки ҳамин гуна як мутахассиси хуби масалан санъати мусиқиро дорем, дирижёр, овозхон, масалан мутриб, аммо бо шумо аз наздик суҳбат нашуда будем. фикр мекунам ин суҳбате ки мо бо шумо кардем барои ҳардуи мо, барои ҳам тамошобинон як манфиати хубе меорад, барои шинохти масалан кору касбу ҳунари шумо. бовар кунед аз суҳбат бо шумо хеле ҳам роҳат кардам, як чизи нав барои худ бардошт кардам. бароятон миннатдории худро мерасонем ки даъвати моро пазируфтеду дар барномаи ҷаҳонзеб ширкат кардед. раҳмат. хуб, ин анҷоми барнома нест. мо дар анҷоми барнома қисмати сеюми барнома ки масалан як бахш дорем, он ҷо 5 саволи дигар пешниҳод мешавад ва шумо бояд ба он саволҳо кӯтоҳу самимӣ ҷавоб бигӯед ва бояд бигӯям ки ин саволҳо каме аз мавзӯъ берунанд ва хусусияти кунҷковиам доранд. шумо тайёред? ҳаракат мекунам. хуб, саволи аввал ин гуна аст. агар рафту дар ҷазираи номаскун афтидед, чӣ чизро бо худ мегиред? 3 ашёро номбар кунед. якум ҳамин асбоби худамро, асбоби кларнет қати худам мегирифтам. дуюм имконият бошад он асарҳое ки дар оянда дирижёрӣ мекунам, он асарҳоро мегирифтам барои боз нақстар омӯхтан. ва сеюм ашё бошад ягон ашёи рӯзгор ки бо он метавонистам ягон чиз пайдо кунам барои хӯрок хӯрдан. ва ин чиз дар ҳақиқат агар бишавад ҳамин ҳол, шумо ин чизҳоро бо худ мегирам албатта. ҷазираро ҳам ба мусиқӣ тобе мекунед. хуб, саволи дуюм. завқатон ба варзиш чӣ гуна аст? масалан агар бигӯем баскетбол ё футболро интихоб мекунад, аз ин ду кадомашро? ман бениҳоят футболро дӯст медорам. вақте ки ман ба хона омадам, бачаҳоям мегӯянд ана футбол сар шуд. вақте ки омадам ҳатман ман футболро мемонам, канали варзишро мемонам, варзишро хеле дӯст медорам. яъне тамошои варзишро. ба обу тоб додани бадан чӣ? ба машғул шудан масалан? мехоҳам, албатта ҳамахе мехоҳам ки бо варзиш машқ кунам, футбол бозӣ кунам. афсус ки вақт бениҳоят кам аст, кору бисёр, барои ҳамин вақт пайдо намешавад. хуб, саволи сеюм. иқрор шавед ки фарзандони худро барои интихоби соҳаи худ маҷбур намекунед, агар нахоҳанд? ҳамин тавр ҳам шуд. ман шукронаи худо 3 фарзанд дорам, 2 писар, 1 духтар. писари калонимро ман ба мактаби мусиқӣ дода будам, ба асбоби фортепиано. ӯ рафт то синфи 5-ро таҳсил кард. дуюм фарзандам ҳам ба мусиқӣ додам маҷбуран. ӯ ба асбоби скрипка навозӣ рафт. онро таҳсил карданд ва чанд соле ки чанд вақт гузашту, онҳо хай аз ман ки метарсанд, ба ман нагуфтану ба модараш гуфтанд ки мо намехоҳем ки оянда санъаткор шавем. баъд модараш омад ба ман гуфт ки ҳамахе ман ҳардушона файрод кардам, гуфтанд ки шумо мехоҳедтон ба роҳи санъат раведтон ё не? гуфтанд ки мо намехоҳем. гуфтам агар нахоҳедтон, ин хоҳиши шумо аст. маҷбур намекунам. хуб, саволи 4. меҳру муҳаббату ишқи шумо ба ҳамсаратон, ба фарзандонатон ё ба касбу коратон, ба кадом яке ин бисёртар аст? ба фикри ман бо дар ин ҷо ман як меҳри дигарро хуш мекардам, меҳри ватан. меҳри ватан дӯстӣ. ҳамаи ин дар ман якҷо аст ва ман ҳамаашро бо як хел чашм мебинам ва бо як хел дӯст медорам. саволи охир, саволи 5. доред орзуе ки зуд дар борааш фикр бикунед? албатта мехостам ки
ҳамин касби дирижёриро нағз ёд гирам, нағз аз худ кунам ва яке аз дирижёрҳои беҳтарин шавам ва маро ҳамчун дирижёри тоҷик бишиносам. На фақат дар дохили кишвар, балки берун аз он. бовар дорем ки ин орзуятон амалӣ мешавад ва то ба ин дам кӯшиш кардед ки аз ҳунари худ ҳатто берун аз кишвар ҳам дигаронро воқиф бисозед ва ин ана ҳамон иштироки шумо дар озмунҳо, дар ана ҳамон фестивалҳое аст ки инро собит мекунад. хуб, ташаккур барои ҷавобҳои самимиятон. Раҳмат. бор дигар бароятон изҳори сипос мекунем ки вақт ҷудо кардаду дар барномаи мо иштирок кардед. ва анъанаи барномаи телевизиони Сафина ҳамин гуна шудааст ки барои ҳама он нафароне ки тоҷикистонро, кишвари азизамонро бо ҳунару маҳорати худ дар хориҷ аз кишвар муаррифӣ мекунанд, ба онҳо як диплом тақдим кунем. ин як ҳавасмандӣ аз ҷониби телевизиони Сафина. хуб, дипломи навбатӣ ба шумо тақдим карда мешавад. раҳмат. саломат бошед. саломат бошед. манам як тӯҳфае ба шумо овардам. ин диски ки он филме ки ман гуфта будам, филми барқия ба шумо тӯҳфа. ташаккур зиёд. ва он баромаде ки консерти рӯнамоӣ мо ки гузаронда будем, дискро ҳам ба шумо ҳамчун тӯҳфа меспорам. ташаккури зиёд. ин ҳам консерте ки бо иштироки пешвои миллат буд гузашта буд ва на чандон вақти тӯлония гузашта аз ин консерт. мо ин консертро хело ҳам бо диққат тамошо карда будем, баромади шуморо дида будем, дар он баромади ҳама мутрибонро дида будем, хело ҳам дар сатҳи олӣ гузашта буд ва бовар дорем ки ин гуна консертҳо хело ҳам зиёд мешавад. бароятон муваффақият мехоҳем. муваффақиятҳое ки масалан як чизи нав дар кору дар касби шумо оварда бошанд. саломат бошед. бинагони азиз, ёдовар мешавем ки ин лаҳзаҳо дар меҳмонии барномаи мо буданд дирижёри оркестри симфонии давлатии назди дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Алишер Солиев. бозам хуш омадед. саломат бошед. ҳамин ҷо барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба охир мерасад, вале инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.